Сураи Нос. Мардум. بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон. قل أعوذ برب الناس. Бигӯ, ба Парвардигори мардум паноҳ мебарам. ملك الناس. Фармонравои мардум. إله الناس. Худои мардум. من شر الوسواس الخناس. Аз шарру васвасаи васвасагари ниҳонӣ, яъне бозпас раванда аст, вақте ки аз Худо кӯмак талаб карда шавад. الذي يوسوس في صدور الناس. Он ки дар дилҳои мардум васваса мекунад. من الجنة والناس. Хоҳ аз ҷиниён бошад ё аз одамиён.